васфи ватан ва истиқлол. диққат, диққат, диққат. озмуни ҷумҳуриявӣ васфи ватан ва истиқлол. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани корҳои созандагию бунёдкорӣ ва таҳкиму тақвияти худшиносию худогоҳии миллӣ озмуни ҷумҳуриявии васфи ватан ва истиқлолро эълон мекунад. озмун дар ду номинатсия беҳтарин суруд дар васфи ватан ва истиқлол ва беҳтарин ролики кӯтоҳи тарбиявӣ дар самти тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон баргузор гардида аз рӯи ду сину сол миёни наврасону ҷавонони то 18 сола ва аз 18 сола боло гузаронида мешавад. озмун дар доираи татбиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон доир гардида. мақсад аз баргузории озмун боло бурдани ҳисси худшиносию худогоҳии сокинон, тарғиб ва тарбияи эҳсоси ватандӯстӣ дар замири ҳар фарди кишвар, ҳифзи якпорчагии марзу бум, ваҳдати сартосарӣ, ифтихор аз истиқлоли давлатӣ ва дарёфту ҳавасманд намудани истеъдодҳои наврасу ҷавон ва ҳунармандони касбӣ мебошад. шарти иштирок дар номинатсияи беҳтарин суруд дар васфи ватан ва истиқлол чунин аст. иштирокчиёни озмун метавонанд бо истифода аз дастгоҳҳои муосири наворбардорӣ сурудеро дар васфи ватан, истиқлол ва тоҷикистон замзама намуда онро сабт ва ба унвонии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ирсол намоянд. маводҳои ирсол намудаи иштирокчиён дар гурӯҳи фейсбукии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ҷой дода мешавад. сарояндагони касбӣ низ дар озмун ҳуқуқи иштирок карданро доранд. суруд бояд тоза эҷод шуда дар доираи озмуни мазкур омода ва пешниҳод карда шавад. суруд ва оҳанги такрор аз ҷониби комиссия ба инобат гирифта намешавад. ҳангоми натиҷагирӣ ба матн ва бандубасти суруд диққати аввалиндараҷа дода мешавад. муаллифи суруд танҳо баъди дар доираи озмун ҷой шудан ва гузоштан дар сомонаҳои иҷтимоӣ суруди худро ба дигар васоити ахбори омма пешниҳод карда метавонад. шарти иштирок дар номинатсияи беҳтарин ролики тарбиявӣ дар самти тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон чунин аст. ролики пешниҳодшуда аз 5 то 15 дақиқаро дар бар гирад. мавод метавонад ролик ва ё филми кӯтоҳ бошад. мазмун ва сифати ролики пешниҳодшуда аз ҷониби комиссия дар мадди аввал гузошта мешавад. ролики пешниҳодшуда бояд такрор набошад. роликҳое ки ба унвони дигар озмунҳо пешниҳод шудааст ба инобат гирифта намешавад. дар навор муаллифи матн низ қайд карда шавад. муаллифи ролики тарбиявӣ ва ё филми кӯтоҳ танҳо баъди дар доираи озмун ҷой шудан ва гузоштан дар сомонаҳои иҷтимоӣ маводи худро ба дигар васоити ахбори омма пешниҳод карда метавонад. маводҳо дар формати mp4, mp3 ва avi дар ҳар ду номинатсия қабул карда мешаванд. барои муайян кардани ғолибон маҳорати сурудхонӣ, матну оҳанги суруд, навору клипҳои ҷолиб, мазмуну муҳтавои суруд ва ролики пешниҳодшуда ба инобат гирифта мешавад. инчунин бештар мақбул донистани корбарон ва тамошо дар сомонаи фейсбукӣ шарти дигари озмун мебошад ки аз ҷониби аъзои ҳакамон ба инобат гирифта мешавад. ин шарти озмун аз иштирокчиён иштироки фаъолонаро талаб намуда ба ин восита иштирокчӣ бо паҳн кардани маводи худ дар сомонаҳои иҷтимоӣ дар тарғиби маводҳои ватандӯстона саҳми худро мегузорад. аъзои ҳакамон аз ҳисоби намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, иттифоқи нависандагони тоҷикистон, иттифоқи композиторон, консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи талабхоҷа Сатторов ташкил карда мешавад. ҳамзамон барои тақаллуб нашудан дар гузоштани лайк аз ҷониби корбарони фейкӣ ва сар назадани норозигӣ миёни иштирокчиён дар комиссия аз ҳисоби мутахассисони IT намоянда ҷалб карда мешавад. озмун то 1 сентябри соли 2026 доир гардида дар арафаи ҷашни умумии миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ зимни як маросими тантанавӣ ҷамъбаст мегардад. ғолибон дар ҳар ду номинатсия бо тӯҳфаҳои пулию молӣ, диплому ифтихорномаҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ карда мешаванд. ҷои якум 15 000 сомонӣ барои ҳар ду номинатсия ва ҳар ду сину сол дар алоҳидагӣ. ҷои дуюм 10 000 сомонӣ
барои ҳарду номинатсия ва ҳарду сину сол дар алоҳидагӣ. ҷои сеюм 7000 сомонӣ барои ҳарду номинатсия ва ҳарду сину сол дар алоҳидагӣ. барои 10 нафари фаъол ҷои ифтихорӣ ҳар кадом ба маблағи 1000 сомонӣ. иштирокчиён метавонанд маводҳои худро тариқи телеграм ба рақамҳои мазкур 988 23 03 91 934 74 75 86 904 06 60 74 ирсол намоянд.